Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб бародаро, чанд рӯз шуд хонаҳои фурӯшӣ напартофтесем, чунки медонед погода безеба, чанд рӯз шуд борон задесай. Хоб бародаро, як хонаи дига ёфтем. Бидроен дар канал подписатсия кунен, лайк монен, обуна шавен. Мнениёи худтона дар комментариҳо нависем бародаро. Хоб, хонаи навбатии мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ваданасос, маҳаллаи Саматобод. Чунин ки иҷа омадем барое ки хонаи арзон гуфтем, як хонаи арзон ҳамҷа ёфтем. Намедонам, мумкин ки барои шумо арзон бошад, мумкин қимат. Хоб, гуфтем ки ноҳияи Рӯдакӣ, Ваданасос, маҳаллаи Саматобод, 2.5 километр то хона аз шаҳр. Хоб, ина дарвозааш пеши кӯча қати раҳ кардагиай. Медаро мебинем раҳи мошинрав. ин дарахтҳои соҳиби хона, якчанд ҳам дарахтҳои мева дора. Обши дӯстон, 8 сотиқ замин, 4 хона. Об ҳаст, обаш чихели оби гузарондагиам ки метавонанд ки свободно ай боло ҳуй кунанд, крайни қати бия бо ду бучкаи дига доранд. Ина хона мебинем. оз дарунои хона нишон медиҳем, ремонт ҳаст як баъзе хонаҳош. Хоб, ина яхе симтур кашидаге, ина митақати маҳкам мешавад. И бари забори ҳамсоя симтур кашидагиам сетка маҳкам. Инҷа ҷои гараж дора. Ду ошёна, якум ошёна да ванна, туалет бари хона дай. Оз мебарем ай дуюм ошёна тамошо мекунем. Инҷа хонаи ҳамсоя мешавад. И бари хона, ина ҷои бучкаи об. ина демги бучкаш, ина шланқати оба тайёр кардагиай. Иростаки пишти туалет меша, аю тарам ҳастай, аюснам ҳастай ҳоҷатхона. хоб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим медарам ба даруни хона. Ҳамин здание ки дидесен 10 ба 12 мешад. 12 ростакиш, 10 паҳмиш, 10.5 ба 12. хоб дӯстон, та монолит, обши 4 хона. оз медарам якум хона сар мекунем. ина якум хонае ки мебинем 4 ба 4. обично сафед кардагиай, турбаи нахели печка гузарондагиай. хоб, демги хона 5.5 ба 3. абой булуш сафед кардагӣ. Панҷним ба 3. Семги хона 3 ба 3 детский. полуш ламинат нест, ремонтош дар ҳолати миёна қарор дора. 5 ба 3 наи хонаи дигариш. хоб дӯстон, инҷа хунишам калонакай сафед кардагӣ, об гузарондагӣ ҳамчас. коридори қад мешава.
нархи хонара гап мезанем, хирдавози медурем тара як мошинара мебинем гараж парача, баъд обши гап мезанем. خب دوستان گفتن که یک چند همون درخت های میوگی بسیار دوره آب هسته اینجا جوی دوشوایش میشوه بالای ندیده منالید جوی دوشوای همون термикс هست شکتور کدگه اینجا подвалай короче اینجا جوی گاراژش خب دوستان خونه زمین هوا را ریجده کمترک این پرش طرف заборش کمترک خیلی سپوس دارم ممکن کامера да ممکن شما خیلی ویدیو да ухо нафаҳмед. خب спуск ҳаста камтарак иҷа не ки мошин спокойно мебуроя площадкаш ҳам калонай она детажа як метаж мақсад ремонт вообще надорад ин метаж хай болимени ҳаст. хоб забор инаи параи хеле сим кадагай у пара сим дора параи ҳамсоярам сим ҳаст сим тур кашидагай. хоб як бор дига мегем хона қарор дора дар ноҳияи рӯдаки ваданасоз маҳаллаи самадобод 2.5 километр то хона аз шаҳр меем. хоб 8 сотиқ замин 4 хона обши 120 квадрат фақат 10 метажа диден 120 квадрата 10 ба 12 здания. хоб нархи хона $35,000 бо савдо мешава муомила дора. номерои телефон 931 94 0777 зан задед ҳамин номеро бо савдо меша дӯстон. хоб раҳмати калон кадоме ки хона фурӯшӣ дора дар номерои админ дар болои экран 915 61 53 зан занед. кадоме ки дур ай шаҳрай метавонед дар номерои ватсап ҳамин номерода ватсап ҳастад хонаи худатонро дар ватсап равон кунед мо ҳатман реклама мекунем. подписаться кунед лайк кунед мнения ихтона дар комментария нависем бародаро. نهی رهی کوچه میشود دروازه روز ماشین را